24 ноябри соли 1992 дар иҷлоси 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон Парчам ҳамчун рамзи давлатдорӣ ва соҳиби истиқлолӣ қабул карда шуд, ки минбаъд роҳи дурахшони кишвар ва сарҷамии мардум таҳти ин ливои муқаддас сарчашма гирифт. маҳз бо қадбарафрохтани ин нишони соҳиби истиқлолӣ имкон фароҳам оварда шуд, ки Тоҷикистон имрӯз дар қатори давлатҳои пешрафта қадамҳои устуворона гузорад. Сокинони сарбаланди ноҳияи Вахш низ бо сарафрозӣ ва ифтихор аз кишвари орому осуда рӯзи парчами давлатиро бо шаҳомати хоса таҷлил намуданд. Ба ин муносибат дар толори қасри фарҳанги ноҳия бо иштироки васеи намояндагони соҳаҳои гуногун сокинон ҷамъомадӣ тантанавӣ баргузор гардид. масъулини ноҳия дар назди ҳозирин ба сухан баромада изҳор доштанд, ки воқеан ҳам имрӯз боиси хушнудист, ки мо зери парчами давлатӣ сарҷам омада санаҳои муҳимро таҷлил менамоем. истиқбол гирифтан аз 30 соли истиқлолияти комили давлатӣ ва дастовардҳои давоми ин давра ба даст омада гувоҳӣ медиҳанд, ки мардум ҳама аҳлона ва содиқона пайи ободиву шукуфоии ватани азиз ҳастанд. мардуми заҳматқарини ноҳияи Вахш низ бо ҷонибдорӣ аз дастури ҳидоятҳои хиратмандонаи пешвои миллат дар доираи сазовори истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо бунёди иншоотҳои муҳим аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ, коргоҳҳои саноатӣ, марказҳои хизматрасонӣ дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар раванди корҳои ободониву созандагӣ нақши арзандаву созгор гузоштанд. имрӯз мо зери парчами давлатии худ сарҷам омада бо бузургу арҷманд доштани ин рукни муҳими давлатдорӣ санаҳои муҳими кишварро бо ифтихори баланди ватандорӣ таҷлил менамоем. набояд фаромӯш кард, ки ҳар як миллати соҳибдавлат дорои рамзу нишон ва дигар махсусиятҳои давлатдорӣ аст. арзишҳои миллӣ, муқаддас доштани онҳо ифодагари давлатдорӣ буда барои наслҳои минбаъда мояи ифтихор ва эҳтироми абадӣ бояд қарор дода шавад. дар ин замина таҷлилу арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ нишони соҳибдавлатӣ ва соҳибистиқлолии ҳар як халқияту миллат ба шумор меравад. این شکوه شهامت پرچم تاجیکستان عزیز ما که در آن آرزو و آمال تمام مردم شرفمند تاجیکستانی کامبونیات و نیت‌های نیک مردم، جانیساری‌های مردم برای حیات امروزه، برای استقلال دولتی خود یعنی حسن تجسم یافته است. نگفته نماند که اولین مراتبه این پرچم ما رو در طرحی که هست در شکلی که تا امروز با امروز باقی مانده است و در آینده من باوری دارم که زیر همین لیوا مردمی شرفمند تاجیکستان با بیشتری موفقیت‌ها نائل می‌گردد و این شهادت آن است که هر یکی ما از این باید سرچشمه بگیریم، از این باید عبرت گیریم و پرچم ملی خود را چون گهواره که چشم نگاه داریم در کدام جبهه‌هایی که نباشیم، چه در ساحه ورزش، چه در ساحه فرهنگ، چه در ساحه دیگری که هست، ما باید که پرچم برداری آن همین ملت و دولت باشیم. дар идомаи чорабинӣ қайд гардид, ки барои миллати тамаддунсози тоҷик давоми садсолаҳо парчам ҳамеша ҳидояткунандаи мубориза барои озодии истиқлолият буд. тибқи маълумотҳои тарихӣ коваи оҳангар пешдомани худро парчам сохта зери он мардумро муттаҳид намуд, ки минбаъд таҳти ин дерафши коваёнӣ ниёгони сарбаланди мо қувваю нерӯ гирифта бар зидди ноадолатиҳои замон пирӯзиву некномӣ ба даст овардаанд. аз ин лиҳоз парафшон шудани парчам боиси сарҷамиву муттаҳидӣ далолат аз пирӯзии мардум аст. боиси ифтихор ва сарфарозист, ки ҳамасола ин ҷашни таърихӣ дар фазои осудаву ободи кишвари азизамон ҷашн гирифта мешавад. парчам ин рамзи истиқлолият, ин рамзи худшиносию худогоҳӣ, рамзи садоқат ба ватану миллат мебошад. парчаме ки дар даврони истиқлолият таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишварамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қабул гардид, ин бисёр ҳам қабул гардид дар фазои кишвар парафшонӣ гардида мардуми сарбаланди кишвари азизамонро бо дастовардҳои таърихӣ, бо комёбиҳои нав ба нави эҷодиву илмӣ расонид. боиси хушнудист, ки имрӯз наврасону ҷавонони бо нангу номуси мо дар мусобиқаву озмунҳои байналмилалӣ иштирок карда парчами миллиамонро дар арсаи ҷаҳон баланд мебардоранд, ки боиси ифтихор ва шукргузории мардуми сарбаланди тоҷик мебошад. санъаткорони шӯъбаи фарҳанги ноҳия бо барномаи ҳунарии ҷолиби худ, ки ифодагари меҳру муҳаббат нисбати модару ватан парчами давлатӣ буд, суруду таронаҳои дилангези худро пешкаши иштирокдорони ҷамъомад гардониданд.